Россия бо Қазоқистон парвозош кушода кардагия огоҳ шидан аз печатҳои ҳамун фалшивии шумо дар ин ҳолат албатта ки депортатсия мекунад. Як хизмат канака номерои мара дар видео бугу дастгирии ғарибо дар кор. آیا می‌خواهی ریش خود را زیاد نمایی یا می‌خواهی موی سر از ریختن ماند یا می‌خواهی داغ‌های سفید بدن را نیست نمایی و یا می‌خواهی خود را فربه یا خراب کنی پس به شما صاف سودا را توصیه می‌دهیم و یا شخصان می‌خواهند حجامه کنند یا روغن تازه سیاه‌دانه را دسترس کنند و یا کپسوله الهدایه با صاف سودا مراجعت نمایید. داروها دست‌افکنی نیز کرده می‌شوند. رقم‌ها در روی اکران. از نام یوریست جی مراجعت کنید. تخفیف دارد. با صاف سودا باشید. آفیس صاف سودا در پیتر و مسکو. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи J. мо имрӯз якчанд ахборотҳои нав дастрас намудем ки ба шумо айни ҳол пешниҳод мегардонем. бо диққат то охири навро тамошо кунед ва баъдан саволҳое ки равон кардагем ба саволотон ҷавоб мегардонем. аввалин ахбороти мо оиди қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои қиматии бархе аз маҳсулоти зараровар, яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори нави ҳукумат тағйирот ва иловаҳо ворид карда шуд. бархе аз маҳсулотҳои зараровар қимат карда шуданд ва дар ин қарор президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имзо намуд. Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон қарори ҳукумат барои зиёд кардани андозбандии бархе аз маҳсулотро имзо кардааст. андозбандии ин молҳо ки мақомоти тандурустӣ онҳоро зараровар мехонад таи 3 соли охир дар кишвар то 19 баробар зиёд шуд. Эмомалӣ Раҳмон қарори ҳукумат таҳти рақами 199 барои зиёд кардани андозбандии маҳсулоти тамоку ва маводи ивазкунандаи онро имзо кардааст. аз ҷумла бар асоси қарори ҷадид андози аксизии 1000 дона сигарет аз 8 евро ба 17 евро ва 1000 дона сигарет боз аз 9 евро ба 19 евро баланд бардошта шудааст. андози аксизии молҳои саноатии ивазкунандаи тамоку аз 35% то ба 70% зиёд кард. дар қарори имзокардаи раиси ҷумҳур таъкид шудааст ки ин санад як моҳ баъди нашри расмияш мавриди амал қарор дода мешавад. худи қарор таҳти рақами 199 рӯзи 27 майи соли равон имзо гардидааст. раиси ҳукумат вазорати умурии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон муваззаф кардааст ки аз қабули қарори мазкур котиботи созмони ҷаҳонии тиҷорат ва кумитаи иҷроияи иттиҳоди давлатҳои мустақилро огоҳ созад. ахбороти навбатӣ оиди як зани 37 сола якбора 10 фарзанди солим таваллуд кард. зани африқоӣ дар 8-мин моҳи ҳомиладорӣ якбора 10 фарзанди солим, яъне 7 писар ва 3 духтар ба дунё овард. ба иттилооти хабарнома модари 37 сола ки сокини музофоти Гаутенг мебошад 7 писару 3 духтарро дар 8-мин моҳи ҳомиладорӣ ба дунё овардааст. пизишкон қаблан танҳо 7 кӯдакро дар батни ӯ муайян карда буданд. ҳоло ин хонавода соҳиби 12 фарзанд шуданд, чун 6 сол пеш боз як дугоникаи дигар ин зан ба дунё овардагӣ буд. ва ногуфта намонад ки моҳи гузашта як зани дигар яку якбора 9 фарзанд ба дунё овард. раҳматова нависай. ассалому алайкум. ба саволи ман ҷавоб медодем. чӣ хел 14 сола бача метавонад ба Россия биёяд? падару модараш дар Россия танҳо омада метавонад аз Тоҷикистон? падару модараш мудоме ки дар Россия қарор доранд ба номи ягон кас давернис равон мекунанд, ягон наздикшона ё ягон шахсияте ки ба Россия мерава бо ҳамроҳи ҳамун шахсияте ки давернис ба номаш рӯй кардагиянд бо ҳамроҳи ҳамун метавонад ки ба Россия сафар кунад. ватанзода Маҳмадшариф нависай. печати фалшивӣ дорум дар паспорт. баъд аз ӯ ду бор Тоҷикистон рафта омадума нав омадумаи Тоҷикистон марам депорт мекунам, патент бикунам агар ё ки аннулировать шидагиам задагияи печат. дар ҳамин мавзӯъ бисёре аз нафарҳо савол додагиянд ки печати фалшивӣ дошта бошад чӣ кор мекунад. мо дар ӯ видеои пештарамон ба шумо фаҳм мондем ки айни ҳол дар ҳолате ки шумо ба шуъбаҳои маҳаллии зистиқтон ё ки ба ФМС муроҷиат мекунем барои ҳуҷҷатгузориҳотон дуруст будан ё ки дуруст набудан, дар уҷа строго яъне проверка мекунанд ҳуҷҷатҳои шуморо. дар ҳоле ки агар проверкада ғалт диdeну яъне огоҳ шидан аз печатҳои ҳамун фалшивии шумо, дар ин ҳолат албатта ки депортатсия мекунанд. вале боз дар комментарияҳо бисёре аз нафарҳо қайд кардагиянд ки дар вақти проверка кардан на он қадар аҳамият метиҳанд, чунки бисёри нафарҳо нависондагиянд ки мо печати фалшивӣ доштем вале моро проверка накардан, ҳеҷ шумо нагуфтанд. ва мо дар уҷа қайд кардем, гуфтем ки
дар ҳоле ки проверка мекунанд ва шуморо дастгир кардан огоҳ кишидан дар ҳамон ҳолат депортатсиятон мекунанд. Гангстер нависад: ассалому алайкум бародар, барои маскун як навор мекардӣ соз мешид. Дар бораи маскун кардан, дар бораи бекор кардани ЗАГС, умуман дар бораи кодекси оилавии зиндагии зану шавҳар ё ки пас аз ҷудошавӣ мо навор кардагӣ ҳастем. дар ҳамин каналмон ҳастай, бидроин дар амҷа кодекси оила дар ҳамин канал бинависен, дар ҷои поискаш ҳамун навор меброяд, ё ки алимент бинависен, ҳамун навори мо меброяд. дар амҷа ҳамаша фаҳмондагием, гап задагӣ ҳастем дар ин мавзӯъ. Асомиддинов нависад: салом акай Сорбон, худо умрта дароз куна. Падарҷон, модарҷон хубан, як хизмат кун ака, номерои мара дар видеот бугу дастгирии ғарибо дар корае. Дар Тоҷикистонам ягон ғарибача кӯмак куна, сумум рӯӣ куна, билет гирим, ҷои кор дошта боша, занг мизананд. Акай Сорбон, бародаро лайк монен. Акай Сорбон, бина ҳамин комменти мара илтимос. Бародари азиз, ман рақамҳои тара мегум, агар ҳар касе ки мақсад хоҳишманд боша, ягон ҷои кор таъмин кардат битона, марҳамат, ин рақамҳои телефонаш 800 00 29 46. ин ҳамин рақамҳои ҳамун бародаре ки муроҷиат кардаи ҷои кор дар Кораша. ҳар касе ки хоҳишманда занг бизанед, қати худаш ҳам суҳбат бишем. Файзулло нависад: акаҷон, ҳамаи роҳҳои заминии Тоҷикистон ба Россия кай ҳуй мешава? Ҳамеша мегуфтем роҳи заминӣ ба тавассути мошина дар назар дошта бошӣ, оли аниқ нестай, вале рӯзҳои наздик поездо кушода мешаванд рейсҳошон, яъне ки сафар кардани муҳоҷиро тоҷикҳо ба Федератсияи Россия бо тавассути роҳи оҳан оғоз мегардад. Рустам Халилов нависад: салом алайкум Сорбон, вақте ки роҳҳои заминӣ бо Узбекистон кушода шавад, ман метавонам ки аз Тоҷикистон ба Узбекистон ва аз Узбекистон ба Қазоқистон равам. Ман шаҳрвандии Россияро дорам. Албатта метавонӣ, чунки шаҳрвандии Россияро дорӣ ва Россия бо Қазоқистон парвозош кушода кардагиай, метавонӣ ки аз Узбекистон ба Қазоқистон дохил шавӣ. Али Гулмуродов нависад: ака чо кунем Узбекистон аз Россия кай сар мета поездову мошинора? Роҳи оҳанаш рӯзҳои наздик кушода мешава, шурӯъ мешава сафар кардан. Манучер нависад: гап нест ака, зинда бошӣ. Нархи билет чанд сумай? арзон нашидай? ай $500 пешакӣ раҳмат. Мутаассифона аз $500 дига поён нашида, вале арзон нашида. Зафар нависад: салом акай Сорбон, сози ҳози билет душанбеи Москва чанд сум гирифта метавонем? Оиди билет фикр мекунам ки хеле зиёд гап задаем. охирон боре ки нархша муқаррар кардан $500 дар бар мегирад. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Ягон савол дошта бошед, агар дар комментария саволои худтона пешниҳод кунед. Ва то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.